ассалому алайкум дӯстони азиз, мухлисон ва ҳаводорони футбол, шаби ҳамаи шумо ба хайру шодӣ бошад. Имрӯз 9 октябри соли 2022 аст. Тими наврасони 17 солаи Тоҷикистон дар бозии охирини марҳилаи муқаддамотии рохат ба ҷоми Осиё 2023 бо ҳамтоёни худ аз Афғонистон рақобат мекунанд. Ин бозӣ барои баромадан ба марҳилаи ниҳоии мусобиқаи қаҳрамонии Осиё аст ки соли оянда баргузор мешавад, аммо макони баргузории ин мусобиқа соли оянда то ҳол маълум нест. Тоҷикистон инак бори дуюм мешавад ки дар таърихи худ бозиҳои интихобии ҷоми Осиё байни наврасонро қабул мекунад. Соли 2017 аввалин бор душанбе мизбони ҳамин гуна мусобиқа буд ки дастаи ҳамонвақтаи Тоҷикистон зери роҳбарии Зайниддин Раҳимов бо муваффақона марҳилаи интихобии мусобиқаро гузашт ва ба ҷоми Осиё 2018 ки дар Малайзия баргузор шуд рохат гирифт ва дастаи мо воқеан ҳам дар саҳифаи футболи кишвар дар даврони соҳиби истиқлолӣ як саҳифаи наверо боз кард ва то ба финали ҳамин мусобиқа рафт ки он ҷо дастаи мо бо ҳисоби 1-0 аз ҷопон шикаст хӯрд. Бо умеди он ки ҳамин наврасони Тоҷикистон ҳам бо роҳбарии Аҳлиддин Турдиев дар бозии охири марҳилаи интихобии ҷоми Осиё сазоворона дар муқобили Афғонистон баромад кунанд ва рохати мустақимро ба марҳилаи ниҳоии ин мусобиқа пайдо карда дар соли оянда сазовор бозӣ кунанд. Умед дорем ба ин бачаҳо, ҳарчанд бозии аввал муқобили Мухулистон бисёр душвор шуд ва шояд бисёриҳоро қонеъ накард, чунки мо интизор доштем ки дастаи мо голҳои зиёдро ба ҳадаф мерасонад, вале танҳо ба 3 гол қаноат карданд шогирдони Аҳлиддин Турдиеву халос. Баъдан Афғонистон баъд аз 2 рӯз бозии нахусти худро муқобили Муғулистон баргузор кард ва бо ҳисоби калони 5-0 ғалаба ба даст овард ва маҳз бо шарофати голҳои зиёди задашуда Афғонистон ҳоло дар гурӯҳ нисбат ба дастаи мизбон Тоҷикистон пешсаф аст. Ба ин хотир имрӯз бояд шогирдони Аҳлиддин Турдиев барои пирӯзӣ талош кунанд. Натиҷаи мусовӣ шояд вобаста ба гурӯҳҳои дигар рохатро таъмин кунанд, вале ин метавонад ризқи калон бошад ҳам барои дастаи мо ва ҳатто барои дастаи Афғонистон. Ба ин хотир ин бозӣ бениҳоят бозии муҳим, бозии хотирмон хоҳад буд. Варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе аст ки ҳамин ҳоло ин бозиро мизбонӣ мекунад ва ҳам мухлисони футболи тоҷик ва ҳам мухлисони дастаи Афғонистон дар варзишгоҳи марказӣ қарор доранд ва фикр мекунам як бозии ҷолибу зеборо онҳо интизор ҳастанд. Соат бо вақти душанбе 8:53 дақиқа аст ва ҳоло дастаҳо ба варзишгоҳ вуруд мешаванд. Воқеан ҳам варзишгоҳи марказӣ солҳои охир мизбони мусобиқаҳои сатҳи баланди осиёӣ аст. Аз ҷумла бозиҳои интихобии ҷоми Осиё миёни бозингарони ҷавони 20 сола чанде пештар баргузор шуд. Ҳамчунин чанд сол мешавад ки Тоҷикистон мизбони бозиҳои минтақавии ҷоми КАФ аст ки маҳз дастаи Афғонистону Тоҷикистон ҳамин сол бо ҳам рӯбарӯ шуданд ва он бозӣ мусовӣ ба анҷом расида буд. Ва ҳоло умед дорем ки миллипӯшони Тоҷикистон ки метавонанд қадамҳои нахусти худро ба марҳилаи ниҳоии мусобиқа гузоранд, шарафмандона ва бо як эҳсосоти баланд майдондорӣ мекунанд ва барои пирӯзӣ даст меёбанд. ёдовар мешавем бинандаи азизу арҷманд ки дар гурӯҳҳои дигар аллакай баъзе ғолибон муайян шуданд дар ҳамин мусобиқа ва аз ҷумла дастаҳои Ӯзбекистон, ҷопон, Австралия, Арабистони Саудӣ тимҳое ҳастанд ки ба марҳилаи ниҳоии мусобиқа рохат гирифтанд ва баъд аз 90 дақиқа мо посух хоҳем гирифт ки кадом даста ба марҳилаи ниҳоии мусобиқа аз ҳамин гурӯҳ хоҳад рафт. ҳоло суруди миллии Афғонистон ва Тоҷикистон садо медиҳад.
the national anthem of Tajikistan. бармегардем ба гузориши мустақими худ аз ҷараёни бозии дастаҳои наврасони Афғонистон ва Тоҷикистон ки ҳамин ҳоло дар гурӯҳи H ҳар ду даста талош мекунанд барои пирӯзӣ, муваффақият ва рохат ба марҳилаи ниҳоии мусобиқаи қаҳрамони Осиё ки гуфтем соли 2023 баргузор мешавад ва дастфишурии ситоди мураббиёни ҳар ду даста айни ҳол барои мо шумо нишон дода мешавад. Биёед қабл аз он ки ба ҳайати дастаҳо ошно шавем, ҳайати доваронро барои шумо муаррифӣ мекунем. Маҳмуд Салим ал-Маҷафӣ аз Умон ва ба ӯ Рашид Саид ал-Ҳакманӣ аз Умон ва Қайс Айман Хамис аз Урдун кӯмак мекунанд. Муҳаммад Муфид Ғабайн аз Урдун довари чаҳорум аст. Нисбат ба бозии гузашта дар ҳайати дастаи наврасони Тоҷикистон ду тағйирот ҳаст. Имрӯз дар хати дарвоза Суннатулло Исмоилов бозӣ мекунад ва дар хати ҳамла бошад Беҳрӯз Хуҷаев ки дар бозии гузашта дар ҳамин мавқеи майдон Муҳаммад Абдулҳадов ва Муҳаммадҷони Тоҳирӣ ҳунарнамоӣ карданд ва дар ҳайати дастаи Афғонистон бошад нисбат ба бозии гузашта бо Мухлистон ягон тағйирот дида намешавад. Ҳоло наврасони Тоҷикистон бо либосҳои сурх ва Афғонистон бо либосҳои сафед ҳунарнамоӣ хоҳанд кард. ҳайати доваронро барои шумо гуфтем ки аз Умон ва Урдун ҳастанд ки дар бозии имрӯза муваззаф шуданд ва фикр мекунам умед дорем ки доварон дар дидори имрӯза қаҳрамони бозӣ нахоҳанд шуд. Намои зебои варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе пойтахти Тоҷикистон ҳаст ки ҳамин ҳоло барои мо шумо нишон дода шудааст ва дар пасманзараи ин варзишгоҳ тамоми иншоотҳои баланд ва боҳашамати шаҳри Душанбе ҳам айни ҳол намоиш дода шудааст ва ин Раҳматулло Фузайлов аст, тамошобинони арҷманд, сармураббии тими наврасони Тоҷикистон аз оилаи маъруфи Фузайловҳо аст ки имрӯз ба симати сармураббии дастаи наврасони Тоҷикистон фаъолият мекунанд. Воқеан ҳам Раҳматулло Фузайлов дар гузашта ба сифати футболбоз ҳам яке аз муваффақтарин бозингарон дар таърихи соҳиби истиқлоли футболи Тоҷикистон ба ҳисоб меравад ки замоне дар ҳайати дастаи Шиник Ярослави Русия бозӣ мекард ва бо ҳунарнамоии волояш ӯ ҳамеша писанди мухлисон ва ҳаводорони футбол буд. Сармураббии дастаи Афғонистон Муҳаммад Юсуфзода аст ки ин дастаро ба бозиҳои интихобӣ овард ва ҳоло дар дидори аввал дастаи ӯ бисёр хуб ва диданӣ ҳунарнамоӣ кард ва акнун имрӯз муқобили тими мо ба майдон мебарояд дастаи наврасони Афғонистон. Хуб, баъд аз шурӯи бозӣ аз маркази майдон ки чанд сония дигар боқӣ мондааст, ҳайати дастаҳоро барои шумо хоҳем гуфт ки имрӯз дар ҳайати дастаи Тоҷикистон ва Афғонистон киҳо ҳунарнамоӣ хоҳанд кард. Ёдовар мешавем ки ин бозии охирин аст дар гурӯҳи H ки бо иштироки ин ду дастаҳо баргузор мешавад ва имрӯз ҳамчунин дар гурӯҳҳои A, B, C, D бозиҳои охирин ҳам баргузор мешавад ва исми бисёре аз дастаҳо имшо
دوم معلوم خواهد شد برای روخت به جام آسیا میان نورسانی 17 ساله که سال آینده برگزار میشود. حالا اولین کوشش فوتبالبازان تاجیک از مرکز میدان شروع شده، اما به نتیجه به هر صورت حمله بازیگران ما ادامه میکنند. ابوبکر سلیمانوف حمله دسته نورسانی تاجیکستان ادامه خواهد کرد و پرتاب هم از کنار میدان از جانب ربانی کمالوف انجام میشود، اما با یک دفاع بازیگران دسته افغانستان توپ را از میدان زده بیرون میکنند. ببینید که چگونه کاپیتانی دسته نورسانی تاجیکستان ابوبکر سلیمانوف خیلی حرکت های خوب انجام داد و وضعیت خوبی گلزنی برای همدستایش فراهم آورد. پرتابی از کنج میدان و دروازه‌بان افغانستان این حالت را توانست برطرف کند و به بازیگران ما امکانیت ندهد. بیایید به حیات دسته ها آشنا میشویم. سراول دسته نورسانی 17 ساله تاجیکستان را برای شما معرفی میکنیم. دروازه‌بان رقم 23 سنت الله اسماعیلوف، در خط حمایه رقم 4 دلوری جمشید زاده، رقم 5 برکت الله نعمت الله زاده، رقم 6 شیرافغان سعیدوف مؤلف گل در بازی گذشته و رقم 15 فرهاد امیری هنرنمایی میکنند. در نیم محفظه یا میانه میدان حالا حمله بازیگران ما ادامه میکنند، هنرنمایی میکنند. رقم 10 کاپیتان دسته ابوبکر سلیمانوف، رقم 13 ربانی کمالوف، رقم 20 یونس اسمتولویف، رقم 21 مسعودچو عبدالحادوف. در خط حمله باشد رقم 12 شعبان نعیمов هنرنمایی میکند که این بازیگر در برابر بهروز خوجاєв تحت رقم 22 هنرنمایی خواهد کرد. رحمت الله فضایلوف سرمربی دسته نورسانی تاجیکستان حالا امکانیت نمیدهد دلوار جمشید زاده با بازیگران حریف و برکت الله نعمت الله زاده باشد با یک ضربه خیلی هم سخت توپ را به مرکز ارسال میکند که اینجا بازیگران ما بسیار موقع درست هم اشغال کردند، ولی حمله را بازیگران افغانستان نمیگذارند که فوتبالبازان ما تا انجام ادامه دهند. فوتبالبازان حریف هم در عکس الحمله موفق نمیشوند. هیئت دسته افغانستان گفتیم نسبت به بازی گذشته بدون تغییرات حالا اینجا نامنویس شده است. رقم 1 دروازه‌بان نوروز زازایی حالا حمله بازیگران افغانستان، رقم 3 احسان الله عثمانی، رقم 4 امید سروری، رقم 6 کاپیتان دسته علی رضا رحیمی، رقم 7 نوید محمدی، رقم 8 حکیم خان نیوزی، رقم 9 آرش احمدی، رقم 11 فرید گوهری، رقم 13 رحمت الله جعفری، 16 محمد مصطفی محمدی و رقم 17 عبدالمصور نوری. سرمربی دسته محمد یوسف زاده است و حالا باز یک کوشش فوتبالبازان ما از مرکز شروع شد، ولی بعدا دروازه‌بان دسته افغانستان نوروز زازای توانست این حالت را رفع کند و اکنون در مقابل کاپیتان دسته افغانستان در مرکز اشتباه صورت میگیرد از جانب بازیگر ما فوتبالباز رقم 20 یونس اسمتولویف. دوباره بازی امروزه حالا میفهماند روش یا همدیگر فهمی بازیگران را و منتظر میشویم که چگونه اکنون بازیگران افغانستان توپ را زیر نظارت خود میگیرند. از دقایق اول رقابت معلوم میشود که فوتبالبازان تاجیک بیشتر فشار آورده ایستادند به فوتبالبازان افغانستان و این باید نتیجهش را امروز بدهد. از بازی گذشته که دسته ما مقابل مغولستان داشت و تنها به 3 گل قناعت کردند شاگردان رحمت الله فضایلوف، نباید چیزی دیگری رو گفت، زیرا در اصل خاطرسان باید کرد که دسته مغولستان هم با تیاری جدی آمده است و بازی اول بیشتر با احساسات صورت میگیرد و اکنون همه این را در بازی امروزه باید فوتبالبازان ما حل و فصل کنند، یعنی پیروزی با هر راهی نباشد. در مقابل افغانستان دسته ما را میتواند به دور دیگر یا مرحله نهایی مسابقه قهرمانی آسیا برآورد. حالا ضربه زده برکت الله نعمت الله زاده به کنار میدان و بازیگران افغانستان هم مبارزه برده ایستادند برای گرفتن توپ، ولی در خط حمله بهروز خوجاєв خیلی خوب بازی میکند. ادامه حمله بازیگران تاجیکستان از کنار چپ یک گزارش بین عدالی زود پرتاب باید انجام شود و برخورد با اشتراک دروازه‌بان دسته افغانستان و همچنین فوتبالباز ما یک برخورد به نهایت پرشدت و فکر میکنم این بعد از ارسال توپ از کنار میدان از جانب ربانی کمالوف آغاز گردید و بلال سلیمانوف بود که با دروازه‌بان برخورد داشت.
раҳматулло фузайлов дар ҳамин сол ба симати сармураббии дастаи наврасони 17 солаи тоҷикистон таъин гардид. ӯ дар ин вазифа Зайниддин Раҳимовро иваз кард. То ин дам дастаро дар машқҳои таълимиву тамринӣ ба мусобиқаҳои байналмилалӣ маҳз Зайниддин Раҳимов мебурд, вале федератсияи футболи мамлакат тасмим гирифтанд ки дар ҳамин вазифа тағйирот ба миён оранд. албатта гурӯҳ хеле барвақт маълум шуда буд. Нисбат ба ҳайати ҷавонони мо гурӯҳе ки ҳамин ҳоло дастаи наврасони 17 солаи тоҷикистон ҳастанд, нисбат ба дастаи бисолаҳои мо осонгузар ҳам ҳаст, бо эҳтиром ба он дастаҳое ки дар ин гурӯҳ ҳастанд. Масалан шумо тасаввур кунед ки дар гурӯҳи аи ҳамин бозиҳои интихобӣ дастаҳои Ҷопон, Урдун, Туркманистон, Сурия, Филиппин қарор доранд ва аллакай се даста баъд аз се бози Туркманистон, Сурия ва Филиппин аз идомаи дарёфти рохат ба ҷоми Осиё маҳрум шуданд. Ҷопон мустақиман рохат гирифт. Урдун акнун вобаста ба натиҷаи бозии охир ки бо Ҷопон баргузор мекунад, имрӯз дар дили шаб рохат мегирад ё на, ин маълум нест. Масалан дар гурӯҳҳои дигар Индонезия, Малайзия, Амурот, Фаластин қарор доранд. Дар гурӯҳи эс бошад Қатар, Умон, Ироқ, Баҳрайн, Лубнон, 5 дастаи арабӣ ки барои рохат мубориза мебаранд. Ва гурӯҳе ки ҳамин ҳоло дастаи наврасони Тоҷикистон аст, назар ба дигар гурӯҳҳо фикр мекунам гурӯҳи осонгузар ҳам ҳаст ва бояд ин чизро албатта хуб ҳам дарк кунанд бозингарони наврасони Тоҷикистон ва барои рохати мустақим талош кунанд, чунки рохати дуюм ҳам имкони ба даст овардан ҳаст, вале ин вобастагӣ дорад ба гурӯҳҳои дигар. ҳамин ҳоло агар баъд аз даври аввали мусобиқа таваҷҷӯҳ кунем, дастаи Тоҷикистон баъд аз бозии аввал дар миёни 10 дастаи беҳтарини зинаи дуюм дар ҷои дуюм аст баъд аз Чин. Вале мо бояд ба ин қаноат накунем. Мо бояд дар майдони худ бо ишғоли зинаи аввал, бо дарёфти рохати мустақим ба ҷоми Осиё биравем. Ва Афғонистон тими андакумандак нест, баъд инро иқрор шуд, чунки дар ҷоми Кафа мо дида будем ки даста чӣ гуна муқобили тими мо арзанда бозӣ кард ва ҳатто дар бозиҳои дигар натиҷаи хубам ба даст оварда тавонист. ҳоло ҳамлаи бозингарони Афғонистон вале футболбозони хатти дифои мо хеле хуб ҳунарнамоӣ карда истоданд ва имкон намедиҳанд ба ҳарифон то ҳамлаи худро анҷом диҳанд. Чанд кӯшиши бозингарони мо дар сатҳи баланд сурат гирифт. ҳоло партоб ҷониби дарвозаи Сунатулло Исмоилов, вале тӯб ки баландтар аст аз майдон берун мешавад. дар ҷоми кафе ки мо гуфтем миёни бозингарони 16 сола баргузор шуд, имсол дар душанбе Эрон баранда гардид ва онҳо Узбекистонро пас гузоштанд ва Тоҷикистон дар зинаи сеюм қарор гирифт. Афғонистон дар мақоми чаҳоруми амин мусобиқа қарор гирифт. ҳоло бо ту бозингарони тими Афғонистон талоши онҳо бенатиҷа ба анҷом мерасад. дар ҷоми Кафа шогирдони Раҳматулло Фузайлов бо ҳарифони пурқувват ҳам рӯбарӯ шуданд, гӯем хато намекунем, чунки он ҷо дастаҳои минтақа бисёр хубу арзанда ҳам ҳунарнамоӣ карда тавонистанд. ҳоло бо ту бозингарони Афғонистон аз маркази майдон Аҳлиддин Турдиев, сармураббии дастаи ҷавонони 20 солаи Тоҷикистон, дастаро ба марҳилаи ниҳоии мусобиқаи қаҳрамони Осиё баровард. Акнун навбат ба Раҳматулло Фузайлов аст. Ҳарду мураббие ки қаблан дар ҳайати тими миллии футболи Тоҷикистон бозӣ мекарданд, дар замони худ ва имсол агар дастаи мо ба дастаи наврасони 17 солаи мо ба ҷоми Осиё рохат гирад, ман фикр мекунам ин як дастоварди хуб ҳам ҳаст. аввалин боре ки душанбе мизбони бозиҳои интихобии ҳамин синни сол соли 2017 буд, дастаи мо бе ягон мушкилӣ дар гурӯҳи хеле пурқувват тавонист ба ҷоми Осиё миёни Наврасон рохат гирад.
ҷоми кафа ки маҳз муҳимай баргузор шуд дар он дастаҳои ӯзбекистон, Эрон, Тоҷикистон, Афғонистон, Қирғизистон иштирок карданд ва тими мо ба даст Ӯзбекистону Эрон зини семро ишғол кард. Онҷо Ӯзбекистон ғалаба кард. Ман иштибоҳ кардам каме дар мавриди пирӯзи Эрон. ҳоло зарбаи аввалини дастаи Афғонистон ва он ҳам аз ҷониби Фарид Гавҳарӣ буд, вале тӯб аз паҳлӯи дарвозаи Сунатулло Исмоилов аз майдон берун шуд. на онҷо Эрон воқеан ҳам ғалаба ба даст овардааст, на Ӯзбекистон. Баъдан дар бозиҳои охир ҳама чиз ба таври дигар ҷамъбаст шуд ба фоидаи дастаи Эрон. Бозингарони мо бо тӯб. Партоб ба Абубакр Сулаймонов ва баъдан капитани дастаи мо зуд тӯбро мегирад ва ҳамларо идома додани мешавад ки аммо ногаҳон тӯб аз пои ӯ аз майдон берун мешавад. идомаи ҳамла аз ҷониби бозингарони Афғонистон ва тӯбрабои футболбозони мо Шабон Наимов буд. Партоб ба хати ҳамла Абубакр Сулаймонов. идомаи ҳамлаи дастаи Наврасони Тоҷикистон. Фурсат барои Абубакр, пас ба канори майдон. идомаи ҳамларо мебинем. Зарба ҷониби дарвозаи Афғонистон, аммо Наврӯз азай тавонист зарбаи задаи бозингари моро баргардонад. имкони идома додани ҳамла ҳаст аз канори рости майдон, вале боз ҳам фурсатро аз даст медиҳанд бозингарони мо. бартари ҷониби дастаи мо аст. бештар маълум мешавад ки бозингарони Афғонистон ба ҳамлаи ҷавобӣ рафтаниянд. аммо бозингарони хати дифои моро мебояд ҷиддитар бошанд дар ин лаҳзаҳо. як партоби уре ба канори чап. Рабони Камолов мехост тӯбро ба Фарҳод Амирӣ ҳаво диҳад ва сари вақт муваффақ шуда натавонист. гурӯҳи мухлисони футболи тоҷик ҳам дар майдон қарор доранд ва дастаро ҳар лаҳза дастгирӣ карда истоданд. идомаи ҳамлаи бозингарони Афғонистон ва дар марказ иштибоҳ аз сӯи бозингари мо сурат мегирад. футболбози рақами 21 Масудшоҳ Абдулҳадов дар муқобили бозингари рақами 8 дастаи Афғонистон Ҳакимхон Ниёзӣ. марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиё байни бозингарони 17 сола бояд соли оянда аз 30 то 20 май сурат гирад. то ҳол маълум нест ки мизбони ҷоми Осиё байни ин сину сол дар кадом давлат сурат мегирад. бо тӯб боз ҳам футболбозони Тоҷикистон. Диловари Ҷамшедзода пас ба канори чап. идомаи ҳамла Рабони Камолов, вале боз ҳам бозингарони Афғонистон тӯбро зери назорати худ мегиранд ва акнун Баракатулло Негматуллозода як партоби дурударост ва бисёр мувофиқ. акнун пас ба хати ҳамла ба Хуҷаев, аммо дифогари дастаи Афғонистон пешдастӣ кард ва ин имкониятро барои бозингари мо надод. ҳамлаи бозингарони Афғонистон, маҳорати индивидуалии бозингарони Афғонистон хеле хуб аст. ин чиз дар бозии муқобили Муғулистон эҳсос шуд.
юнус исматуллоев андаке осеб гирифтааст аз миёни худ ва ба кӯмаки табибон ниёз дорад. биёд ба гузариши бозингари рақами 9 дастаи Афғонистон Ораш Аҳмадӣ мутаваҷҷеҳ мешавем ки маҳз бархурд аз ҷониби ӯ сурат гирифт. мусобиқаи қаҳрамони Осиё соли оянда 20-мин ҷоми Осиё байни наврасони 17 сола ба ҳисоб меравад. қаблан мусобиқа миёни бозингарони 16 сола сурат мегирифт, вале бо ибтикори конфедератсияи футболи Осиё акнун бозиҳои ниҳои миёни бозингарони 16 сола ва 19 сола аз байн бурда шуд ва миёни бозингарони 17 20 сола сурат мегирад. ҳамчунин масалан пештар AFC Championship номи мусобиқа буд, ҳоло Asian Cup аст, яъне ҷоми Осиё. соли гузашта эълон шуда буд ки Баҳрайн баъд аз лағви чемпионати Осиё 2020 миёни наврасони то 16 сола бинобар сабаби пандемияи COVID-19 ҳуқуқи мизбонии ҷоми Осиё 2023-ро нигоҳ медорад. вале бо вуҷуди ин Баҳрайн тасмим гирифт ки аз ҳуқуқи мизбонии мусобиқа дар таърихи 16 июни соли 2022 даст кашад. ба ин хотир ҳоло конфедератсияи футболи Осиё аз миёни довталабон якеро интихоб хоҳад кард. имрӯз 9 октябр тамоми бозиҳо дар ин марҳилаи мусобиқа ба анҷом хоҳад расид. хуб, тағйирот мешавад дар ҳайати дастаи наврасони Тоҷикистон. ба майдон бозингари эҳтиётӣ меояд ба ҷои Юнус Исматуллоев ки бинобар сабаби осеб тарки майдон кард. ва ин бозингар агар хато накунам Ҳоҷи Абдуманнон аст. ҳоло баъд аз чанд лаҳза дақиқтар дар ин маврид огоҳӣ пайдо хоҳем кард. бале, бозингари рақами 8 Ҳоҷи Абдуманнон дар маркази майдон ҳунарнамоӣ мекунад. тағйироти зуд ва иҷбории сармураббии даста Раҳматулло Фузайлов. ба чанде пештар қабл аз шурӯи бозиҳои интихобӣ дар душанбе ба ситоди мураббиёни тими наврасони Тоҷикистон боз як мутахассис дигар шомил шуд. ин Амини Супонӣ, собиқ сармураббии клуби маркази вардиш Артиш аст ки ҳоло ба Раҳматулло Фузайлов дар мавриди шояд тактик кӯмак мекунад. идомаи ҳамлаи бозингарони мо, фурсат бисёр мувофиқ барои Масъудшоҳ Абдулҳадов, вале дифогари дастаи Афғонистон зуд пештастӣ кард ва ин ҳамларо барбод дод. беҳтарин имконияти голзанӣ буд барои футболбозони мо. бозам паси Абубакр Сулаймонов ва аввалин шуда ба ту бозингари дастаи Афғонистон расид. дастаи наврасони Афғонистон дар таърихи баргузории ҷоми Осиё миёни бозингарони 17 сола соли 2018 аввалин бор иштирок кард ва даста натавонист аз гурӯҳ ба марҳилаи дигар рохат гирад. ин аввалин бор буд дар таърихи футболи Афғонистон ки дастаи наврасони ин кишвар дар мусобиқаи қаҳрамонии Осиё баромад кард. онҳо дар як гурӯҳ бо Кореяи ҷанубӣ буданд, Австралия ва Ироқ ки дар ягон бозӣ имтиёз ба даст наоварданд. ҳарчанд бозиҳои арзанда нишон доданд, вале мағлуб шуданд. ин аввалин бор буд барои ин даста. дар таърихи соҳиби истиқлолии Тоҷикистон дастаи мо се дафъа дар марҳилаи ниҳоии мусобиқаи қаҳрамони Осиё иштирок кардааст ва 2 дафъа мо
ҷойҳои намоёнро ишғол кардем. Медали биринчи соли 2006 дар Сингапур ва медали нуқра соли 2018 дар Малайзия. Идомаи ҳамлаи бозингарони мо пас бисёр мувофиқ. ҳоло мебинем ба кӯшишҳои бозингари рақами 22 Беҳрӯз Хуҷаев. Саидов. Пас ба канори майдон Фарҳод Амирӣ. Рабони Камолов. او برادری خوردی اماتونی کمالوف است، بازیگری که در چمپیونات اسپانیا بازی میکنه. حالا ادامه حمله بازیگرانی ما بسیار موفق. بهروز خوجایف فرصت هست، ضربه و گل حساب گشوده میشود در دقیقه 21 رقابت. بهروز خوجایف دروازه افغانستان را رخنه میکند و حساب را باز میکند. بسیار کامبیناسیای زیبا با اشتراک فوتبالبازان نورسی تاجیکستان و واقعا هم موفق شدند فوتبالبازان ما که در لحظه های بسیار هم حساس که مشکلی میکشیدند در خط حمله حساب بازی را باز کنند. بیایید اکنون لحظه تکرار را منتظر میشویم که چگونه در این حالت بازیگران ما موفق شدند. بهروز خوجایف партов бисёр хуб буд ба канори майдон. дар асл ирсоли тӯб аз ҷониби бозингари рақами 12 Шаъбон Наимов буд. Паси головар ба ӯ тааллуқ дорад ва бисёр паси хуб ҳам анҷом дод ва бо як расиш бо пои чап Беҳрӯз Хуҷаев дарвозабони дастаи Афғонистон Навоз Зазайро маҷбур кард ки тӯбро аз даруни дарвозааш гирад. Тӯб бо як расиш ба паҳлӯи дарвоза ворди тури дарвоза шуд ва ҳисоб боз гардид. بسیار خوب و سریع وقت بازیگران ما توانستند تشبث را به دست گیرند. حالا حمله نوبتی باز هم نایموف از کنار میدان و باز هم یک حرکت دیگر پرتاب این دفعینه او از جانب دروازه‌بان افغانستان برطرف کرده می شود. ادامه حمله بازیگران ما از مرکز میدان حاجی عبدالمنان تلاش کرد ولی پسش خطا بود. ربانی کمالوف از کنار میدان فشار بازیگران ما خیلی و خیلی زیاد است. حالا پرتاب خیلی هم بلند و توپ از میدان بیرون می شود. از کنار چپ کوشش فرهاد امیری بنیاد خوب است برای ادامه دادن حمله. فشار بازیگران ما و توپ روایی بسیار عمالی باید ضربه انجام شود و اینجا پس ضربه اما توپ بلندتر از دروازه از میدان بیرون می شود. ابوبکر سلیمانوف بود که بهترین امکانیت گلزنی را استفاده برده نتوانست و ضربه بلندتر از دروازه از میدان بیرون شد. ببینید سه بازیگر ما در جریمه‌گاه چگونه بازیگزاری خوب انجام میدهند و نزدیک بودند به زدن گل دوم اما موفق نشدند. این لحظه ها رو میباید استفاده نمایند بازیگران ما و اینجا اشتباهی خیلی هم داخلی بازیگر رقم 21 مسعود عبدالهادف و بازیگر رقم 12 شعبان نایموف بود. بیاید لحظه تکرار رو میبینیم. بله این مسعود عبدالهادف بود است که در برابر فرید گوهری خیلی درشت بازی کرد. ضربه جریمه‌ای فرید گوهری پرتاب خیلی هم بلندی و با جریمه‌گاه دسته ما توپ زود بیرون کرده شده از جریمه‌گاه. فشار می آورند دو سه بازیگر ما در نیمه میدانی دسته افغانستان و این می تواند کار دهد. ادامه حمله بازیگران افغانستان زود تو بیرون کرده می شود از جریمه‌گاه. این برکت الله نعمت الله زاده بود. یک ضربه از راه دور و خوشبختانه تو بالاتر از دروازه از میدان بیرون می شود. شماره گل‌های دسته افغانستان در گروه خوب است. آنها جمع 5 بودند در عموم و
ҳоло як гол ба дарвозаи худ сар доданд, ҷамъи 4 мешаванд ва дар миёни дастаҳое ки нишондоди хуби зинаи дуюмро доранд, масалан Чин ҷамъи 7 дорад ва дастаҳои дигар ҷамъи 3, ҷамъи 1. ҳоло як бархурд дар маркази майдон бо иштироки бозингари мо ва бозингари Афғонистон. Туп дар ихтиёри футболбозони мо аст. аммо андаке суръати партоб баланд буд, ба ин хотир Ҳоҷи Абдуманон натавонист тӯбро зери назорати худ гирад. идомаи ҳамла боз ҳам ҳамин футболбоз пас ба канори майдон. Фарҳод Амирӣ ирсоли тӯб ба хати ҳамла бисёр мувофиқ, вале хеле ҳам баландтар буд тӯб, ба ин хотир Беҳрӯз Хуҷаев ба он нарасид. бо тӯб бозингарони Афғонистон буданд, аммо зуд дар ин ҳолат Фарҳод Амирӣ тӯбро мегирад. як ирсоли баланд хато буд. ҳамларо мебинем боз ҳам аз ҷониби бозингарони Афғонистон. андаке нодуруст бозӣ кардани Шерафган Саидов метавонист ҳолати ногувор орад, вале ба ҳар сурат ҳама чиз ба хубӣ анҷом ёфт. бозингарони мо боз ҳам талош мекунанд. Наимов бо тӯб. идомаи ҳамлаи бозингарони дастаи Афғонистон пас ба канори майдон. мавқеи ростро барои Афғонистон холӣ мемонанд футболбозони мо, вале хушбахтона Раббони Камолов омад барои кӯмак ба бозингарони хати ҳимоя ва ин ҳолатро рафт сохт. ман гуфтам гурӯҳи мухлисони дастаи Афғонистон ҳам дар варзишгоҳи марказӣ қарор доданд. онҳое ки муқими Тоҷикистон ҳастанд барои дастгирии тими худ омаданд. дақиқаи 28-уми бозӣ ҳисоб 1-0. наврасони Тоҷикистон пешсаф ҳастанд. голи задаи Беҳрӯз Хуҷаев дастаи моро ба пеш баровард. ҳоло боз яке аз бозингарони мо дар маркази майдон ҷароҳат гирифтааст. ин Абубакр Сулаймонов аст, хато накунам ё на. як бозингари мо аллакай бинобар сабаби ҷароҳат тарки майдон кард ва бозингари дуюмро ҳам аз майдон берун мекунанд. хуб, Баҳодир Суфиев ва Амин Супонӣ ёрдамчиёни Раҳматулло Фузайлов ҳамин ҳоло дар марзи варзишгоҳ бо ҳам машварат мекунанд. бояд хотиррасон кард ки ситоди мураббиёни Раҳматулло Фузайлов хеле пурқувват ҳам ҳаст. Баҳодир Суфиев дар гузашта бозингари дастаи Истиқлол буд, дастаи Ситора Душанбе ва мураббие ки чанд соли охир бештар бо Наврасон кор карда истодааст. чанд муддат ӯ дар ҳайати дастаи ҷавонони Истиқлол ба сифати сармураббӣ фаъолият мекард. бо тӯ бозингарони мо Наимов, тӯб дар ихтиёри бозингарони Афғонистон. як партоб, вале аз ин ҳолат бозингарони мо ба хубӣ баромада тавонистанд ва махсусан бозингари рақами 6 Шерафган Саидов хеле хуб дар канори рости хати ҳимоя арзанда ҳунарнамоӣ карда истодааст.
باز هم یک ادامه حمله ابوبکر سلیمانوف بود. یعنی پاس های کوتاه از سوی فوتبالبازان ما خیلی زود انجام می شود، اما در نهایت کار فوتبالبازان خط حمله ما موفق نمی شوند. شرافگان سعیدوف ارسال تو به مرکز ابوبکر سلیمانوف، یک پرتاب خوبی ابوبکر سلیمانوف و گزارش از جانب بهروز خوجاєв، اما این کار تا انجام خوب صورت نگرفت. با یک گزارش دیگر از جانب حاجی عبدالمنان، بسیار خوب. ربانی کمالوف از کنار میدان ادامه حمله بازیگران ما را میبینیم. پرتاب به جریمه گل، ضربه با سر صورت میگیرد، ولی با ویران کردن قاعده بازی از سوی شهبان نعیموف. پرتاب ربانی کمالوف بنهایت خوب بود. فوتبالبازان تاجیکستان باز میخواهند عکس الحمله نوبتی رو انجام دهند. بسیار گزارش خوب است کنار راست میدان شهبان نعیموف، پس به ابوبکر سلیمانوف کنار چپ آزاد است، ولی خودی نعیموف الان میخواهد که حمله رو خوبتر انجام دهند. لحظه به لحظه بازیگران ما فشار رو زیاد میکنند جانب دروازه دسته افغانستان. خیلی بازی خوب و باوری بخش از سوی فوتبالبازان تاجیک دیده میشود. پرتاب نوبتی و برای دروازه‌بان افغانستان هم فکر میکنم دشوارتر بود. تو با یک رسش از او از میدان بیرون شد و داور ضربه کنجی اشاره میکند. امروز الکی چند بازی برگزار شدند در گروه های دیگر و حساب کلان در بازی دسته های 17 ساله ایران و هنگ کنگ صورت گرفت که 10-1 آنها پیروز شدند. ایران در گروه خود داوطلب است و فکر میکنم الکی موفق هم شد این دسته که رو خط مستقیم رو به دست آورد. حالا یک وضعیت خطرناک در نزد دروازه افغانستان و بهترین امکانیت بود. بله، ایران در برابر دسته های دیگر الکی رو خط مستقیم رو از گروه آی به دست آورد، آنچه برای رو خط دوم تیم های دیگر تلاش کرده استادند. شرافگان سعیدوف خیلی خوب بازی میکند با هر دو پای شهبان نعیموف. و اینجا اشتباه از سوی بازیگر ما صورت گرفته است که داور عمومی با بازیگران افغانستان ضربه جریمه ویداد. ابوبکر سلیمانوف، یک پرتاب بلند با ربانی کمالوف. او میتواند در هر لحظه خوف و خطر را برای دفاعگران افغانستان ایجاد کند، ولی این دفعه استواری خط دفاعی دسته افغانستان حمله ای را که ربانی کمالوف آغاز میکرد برباد داد. شرافگان سعیدوف خیلی خوب بازی میکنه در کنار ادامه حمله بازیگران ما از مرکز میدان. پس به ابوبکر سلیمانوف از جانب حاجی عبدالمنان. ادامه حمله بازیگران ما، فرصت هست، پس بسیار عمالی با کنار میدان انجام می شود، ولی در حالت افساید قرار گرفته است. ربانی کمالوف بله، واقعا هم حالت تکرار نشون میدهد که بازیگر رقم 13 دسته ما در افساید بود. ربانی کمالوف مثل برادرش نیموفیزه کناری است. امادانی کمالوف هم در همین موقع بازی میکند و طرز بازی سرعت هم قریب که مانند است.
Камолов. идомаи ҳамлаи бозингарони мо, вале туп рост ба дасти дарвозабони дастаи Афғонистон рафт. бозингарони Афғонистон ҳоло ҳамлаи худро анҷом медиҳанд. Навид Муҳаммадӣ ирсоли туп ба дифогар. Умид Сарварӣ. ҳамла анҷом мешавад аз ҷониби онҳо. шумораи зиёди футболбозони дастаи Афғонистон дар назди ҷаримагоҳи мо қарор доранд, вале онҳо ҳам иштибоҳ мекунанд дар идома додани ҳамла. вале маҳорати инфиродии бозингарони дастаи Афғонистон хеле хуб ҳам ҳаст. дар як давраи бисёр ҳам мушкил ташкил кардани як дастам аз ҷониби Афғонистон бисёр душвор аст ва бояд гуфт ки онҳо дар бозиҳои интихобии мусобиқаи қаҳрамони Осиё ҳамеша иштироки фаъол ҳам доранд дар ҳама сину сол ва ҳатто дар ҷоми кафа ҳам миёни наврасону ҷавонон. бубинед чӣ гуна паси хуб аз ҷониби ҳуҷҷи Абдумаънон ба канори чапи майдон. ҳоло Раббони Камолов ҳамларо идома медиҳад. дар ҷаримагоҳ касе нест. Камолов зарбаи ӯ ва дарвозабон тӯбро дошта мегирад. камтар аз 8 дақиқаи дигар боқӣ мондааст то поёни нимаи аввали бозӣ. бо ту футболбозони Афғонистон дар маркази майдон. як фиреби назар аз сӯи Наимов буд. Абубакр Сулаймонов вале паси ӯ хато ба маркази майдон. идомаи ҳамла аз сӯи футболбозони Тоҷикистон. аввалин бор дастаи наврасони Тоҷикистон дар мусобиқаи қаҳрамони Осиё соли 2006 баромад карда буданд ки он вақт дастаи моро яке аз мураббиёни хуби футболи кишвар роҳбарӣ мекард. идомаи ҳамла ҳоло пас ба назди дарвоза анҷом мешавад, вале бозингарони Афғонистон ҳам мехоҳанд ки ҳамлаҳои худро анҷом диҳанд. онҳо ҳоло муваффақ шуда истоданд дар идома додани ҳамлаҳо. боз ҳам фурсат ҳаст барои бозингарони дастаи Афғонистон ва бозингарони мо хуб ва арзанда ҳунарнамоӣ мекунанд. ва гуфтем аввалин бор дастаи наврасони мо зери роҳбари Пулот Қодиров дар ҷоми Осиё ширкат кард ва аввалин бор ҳам медали биринҷиро ба даст овард. ва бори дуюм онҳо соли 2000 дастаи мо соли 2010 дар ҷоми Осиё баромад кард дар Узбекистон, ки он замон дастаи наврасони Тоҷикистонро Зоир Бобоев роҳбарӣ мекард. ва дастаи мо дар як рӯ бо Узбекистон, Урдун ва Индонезия бозӣ карда буд, аммо натиҷаи хуб ба даст наомад. аз он бозингароне ки соли 2010 дар мусобиқаи қаҳрамони Осиё бозӣ карданд, ҳамин ҳоло масалан Ойбек Абдуғаффоровро метавонем ном гирем, ки фаъолияти футболбозӣ худро идома дода истодааст. ва боз бозингарони дигар ки ҳоло фаъолияти худро на дар дастаҳои футбол, балки дастаҳои футзал идома дода истоданд, аз ҷумла капитани дастаи мунтахаби футзали Тоҷикистон Дилшод Саломов, ки он замон дар ҳайати дастаи наврасони Тоҷикистон ҳунарнамоӣ мекард. Абубакр Сулаймонов
бозингарони мо боз ҳам бо туп паси бисёр хуби Абубакр, ҳоло туп аз майдон берун мешавад ва Беҳрӯз Хуҷаев сурати худро боз дошта натавонист, вале пасҳои капитани дастаро бубинед бисёр дар сатҳи баланд анҷом мешавад. биниши майдон аз ҷониби капитани дастаи Наврасони Тоҷикистон бисёр хуб. Абубакр Сулаймонов идомаи ҳамлаи дастаи Афғонистон дақиқаи 41-уми бозӣ аст. қисми зиёди бозингарони мо дар дифоъ ҳастанд. пас ба канори майдон Навид Муҳаммадӣ ва бозии Шерафган Саидов дар муқобили довар аз Умон Маҳмуд Салим Ал-Маҷрафӣ ишора мекунад ки футболбози хатти дифои мо иштибоҳ кард ва акнун зарбаи ҷаримавӣ ба фоидаи дастаи Афғонистон дар лаҳзаҳои охири нимаи аввал. соли 2020 ҳам дастаи Наврасони мо ки Аҳалдин Турдиев онро роҳбарӣ мекард, ҳоло онҳо дар ҳайати дастаи 20 солаи Тоҷикистон ҳунарнамоӣ мекунанд, роҳхат гирифта буд ва арзанда дар майдони Урдун 12 имтиёз футболбозони тоҷик ба даст оварда буданд, вале бинобар сабаби пандемияи ковид мусобиқаи қаҳрамонии Осиё лағв карда шуд. зарбаи бозингарони Афғонистон бенатиҷа, ҳамлаи онҳо шояд идома кунад, вале туп аз паҳлӯи дарвоза берун мешавад ва зарбаи кунҷӣ ба фоидаи дастаи Афғонистон. партоби хеле ҳам баланд. сад мегузорад дар муқобили Ҳакимхон Ниёзӣ бозингарони мо. партоби ӯ ин дафъа анҷом шуд, вале туп аз ҷаримагоҳ берун карда шуд. Абубакр Сулаймонов ва аз ин вазъият дастаи моро баровард капитани даста. қисми зиёди бозингарони дастаи Наврасони Тоҷикистон узви тими Барқчӣ ҳастанд. ҳоло идомаи ҳамлаи бозингарони мо. Наимов то лаҳзаҳои охирин ҳамла мекунад ва зарбаи Абубакр Сулаймонов аз паҳлӯи дарвозаи Афғонистон аз майдон берун мешавад. беҳтарин фурсати голзанӣ барои капитани даста буд. ту ба бозингари Афғонистон ҳам расид. бубинед ба ҳунарнамои Шаҳбон Наимов ки хеле олӣ ҳунарнамоӣ карда истодааст дар канори рости майдон. бештари ҳамлаҳои бозингарони мо ҳам тавассути ӯ сурат гирифта истоданд, вале ин дафъа ҳам ҳамла бенатиҷа ба анҷом расид. назар ба бозии аввал дар дидори дуюм Наврасони Тоҷикистон хеле бо як боварии зиёд ҳунарнамоӣ карда истоданд. шояд бозии аввал фиреби назар буд. имконияти бениҳоят хуб баъд аз иштибоҳи дарвозабони Афғонистон, вале ин дафъа ҳам туп ворди дарвоза намешавад. Шерафган Саидов ин дафъа мавқеияти хуби голзанӣ дошт, вале зарбаи ӯ болотар аз дарвоза аз майдон берун гардид. дар маркази майдон ҳоло якбора 5 бозингар дар ҳайати дастаи мо ҳунарнамоӣ карда истодааст ва ҳатто баъд аз омадани ҳоҷи Абдуманнун ҳам дар марказ як нав бозии боварибахш дида мешавад. аслан то будани Юнус Исматуллоев ҳам хуб буданд бозингарон, вале аслан баъзе бозингароне ба майдон меоянд ки равиши бозӣ коста мешавад, вале бо омадани бозингари рақами 8 ин чиз коста нашуд. аслан ҳоҷи Абдуманнун аз дастаи Исфарас ки дар лигаи дуюми Тоҷикистон ҳунарнамоӣ мекунад, аз он ҷо ба тими Наврасони Тоҷикистон даъват шудааст ҳамин футболбоз. зарбаи ҷаримавӣ барои бозингарони Афғонистон.
2 دقیقه ilova мешавад ба нимаи аввали бозӣ. ҳоло зарбаи ҷаримавии бозигарони Афғонистонро мебинем. вазъияти стандартӣ аст барои онҳо. партоби хеле ҳам баланд ва бисёр душвор барои Сунатулло Исмоилов, вале дарвозабони мо хеле хуб тӯбро гирифт ва имконият надод. зарба мустақим ҷониби дарвоза ҳам иҷро шуд. рақобати Абубакр Сулаймонов бо се футболбози дастаи Афғонистон. фурсат барои футболбозони мо. пас ба канор. идомаи ҳамла Абубакр Сулаймонов ва беҳтарин имконияти голзанӣ буд. тири дарвоза кӯмак кард. агар аз ҳамин мавқеъ ту ворди тури дарвоза мешуд, беҳтарин гол дар бозии имрӯза мегардид. вале бибинед ки бозингари дуюми мо ки дар ҷаримагоҳ қарор дошт, ӯ дубора натавонист зарба анҷом диҳад ҷониби дарвозаи Афғонистон. ҳоло ба бозингари рақами 4 дастаи наврасони Тоҷикистон, диловари Ҷамшедзода корти зард нишон дода мешавад барои дурушт бозӣ карданаш дар муқобили футболбози дастаи Афғонистон. ва агар кӯргардон ҳамин ҳоло лаҳзаи голзаниро ки футболбозони мо пайдо кардан барои мо шумо намоиш медод, бисёр хуб мешуд. 2 дақиқа илова карда довар ба анҷом расид. зарбаи ҷаримавӣ ба нафъи бозингарони Афғонистон. Сунатулло Исмоилов тӯбро дошта гирифт ва ҳамин тавр садои штаки довар аз анҷоми нимаи аввали рақобат дарак медиҳад. ҳисоб 1-0 ба фоидаи бозингарони мо аст. тӯбро дар дақиқаи 22-юми рақобат бозингари хатти ҳамла Беҳрӯз Хуҷаев ворди дарвозаи Афғонистон кард ва ҳамин тавр бо ин бартарӣ дастаи мо ба танаффус рафт. баъд аз чанд лаҳза мо ба қисми дуюми бозӣ бармегардем ва умед дорем ки шогирдони Раҳматулло Фузайлов дар ҷараёни қисми дуюм барои пирӯзӣ талоши худро ба харҷ медиҳанд. моро тарк накунед ва баъд аз чанд лаҳза ҳатман бармегардем.
тамошобинони азизу арҷманд, онҳое ки мустақиман моро аз шабакаи варзиш пайгир ҳастанд, ин бозии охирини марҳилаи гурӯҳӣ рақобатҳои интихобӣ рохат ба ҷоми Осиё 2023 байни бозингарони 17 сола аст ки ҳамин ҳоло миёни дастаҳои наврасони 17 солаи Тоҷикистон ва Афғонистон дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе сурат гирифта истодааст. Баъд аз нимаи аввал бозингарони мо бо ҳисоби 1-0 пешсаф ҳастанд ва акнун қисми дуюм бо як тағйирот дар ҳайати дастаи Афғонистон шурӯъ шуд. Ба ҷои бозингари рақами 16 Муҳаммад Мустафо Муҳаммадӣ ба майдон бозингари рақами 14 Али Рамазонӣ ворид гардид ва мебинем ки бо ин тағйирот ситоди мураббиёни дастаи Афғонистон чӣ гуна метавонанд бозии ин дастаро тағйир бидиҳанд. Дар нимаи аввал бартарӣ пурра ҷониби футболбозони тоҷик буд. Шогирдони Раҳматулло Фузайлов метавонистанд 3-4 маротиба дарвозаи ҳарифро рах мекунанд, вале дар бисёри ҳолатҳо аз уҳдаи истифода бурдани вазъиятҳои хуби голзанӣ баромада натавонистанд. Ба ҳар сурат қисми дуюм дар пеш аст. 45 дақиқаи дигар мову шуморо ва умедвор ҳастем ки бозингарони мо на танҳо ҳисобро нигоҳ медоранд, балки барои афзун кардани ҳисоби бозӣ талош менамоянд ва ба мақсаду ормони хеш мерасанд. Рохат ба марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиё ки соли оянда моҳи май баргузор мешавад ва ҳамин ҳоло дар гурӯҳҳои дигар ҳам рақобатҳо сурат гирифта истодааст. оҳиста оҳиста исми дастаҳо, исми он тимҳое ки рохати мустақимро ба даст меоваранд муайян шуда истодааст ва имшаб ҳама чиз ҳаллу фасл мешавад. Исми 10 дастаи ғолиби гурӯҳҳо ва ҳамчунин 5 дастае ки нишондоди беҳтар 6 дастае ки нишондоди беҳтаринро дар гурӯҳҳо бо ишғоли зинаи дуюм ба даст меоваранд ва танҳо 4 дастаи зинаи дуюм аз идомаи мусобиқа бенасиб мешаванд. Он дастаҳое ки аз рӯи имтиёз голҳое зада шуда қафо мемонанд нисбат ба ҳарифони худ. биёед ба ҳайати дастаҳо бори дигар таваҷҷӯҳ мекунем. ҳайати дастаи Афғонистонро сараввал барои шумо муаррифӣ хоҳем кард. онҳо меҳмони мо ҳастанд ва дар қисми дуюм гуфтем ки як тағйирот дар ҳайати ин даста анҷом шуд. дарвозабони ин даста Навоз Азизӣ аст, Зазаӣ аст. дар хати ҳимоя бозӣ мекунад Эҳсонулло Усмонӣ, Умид Сарварӣ, Фарид Гавҳарӣ ва Раҳматулло Ҷаъфарӣ. дар нимаи майдон бошад бозӣ мекунад Алиризо Раҳимӣ, капитани даста, Ҳаким Хон Ниёзӣ, Абдул Мусафир Нурӣ ва инчунин бозингари дигар Ораш Аҳмадӣ. дар хати ҳамлаи дастаи наврасони Афғонистон ки дар қисми аввал Муҳаммад Мустафо Муҳаммадӣ бозӣ кард, ҳоло бошад ин нақшро Али Рамазонӣ таҳти рақами 14 иҷро хоҳад кард. Муҳаммад Юсуфзода сармураббии дастаи Афғонистон аст. ҳамлаи бозингарони Афғонистон ва футболбозони мо бояд зуд тӯбро гиранд аз пӯи онҳо ва ба ҳамлаҳои дастаи ҳариф нуқта гузоранд. хуб, дастаи Тоҷикистон дарвозабон Суннатулло Исмоилов аст. ҳимоятгарони марказӣ Диловари Ҷамшедзода ва Баракатулло Неъматуллозода аст. аз канори рост Шерафган Саидов ва аз канори чапи майдон бошад Фарҳод Амирӣ бозӣ мекунанд. дар маркази майдон капитани даста Абубакр Сулаймонов, аз канорҳо Шаҳбон Наимов аз рост ва аз чап Раббони Камолов. ҳамчунин дар марказ бозӣ мекунад Масудчо Абдулҳадов ва инчунин Ҳоҷӣ Абдуманон ки дар нимаи аввал маҳз бозингари осеб гирифта Юнус Исматуллоевро иваз кард. дар хати ҳамла як нафар Беҳрӯз Хуҷаев муаллифи гол дар бозии имрӯза аз ҳайати дастаи Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. Раҳматулло Фузайлов сармураббии дастаи наврасони 16 солаи Тоҷикистон аст. хуб, бубинед ки имрӯзҳо дар ҳайати дастаи наврасони ҷавонони Тоҷикистон онҳое фаъолият бурда истоданд ки дар гузашта аз муваффақтарин футболбозони номии кишвар буданд. Аҳлиддин Турдиев ва Раҳматулло Фузайлов ки Аҳлиддин Турдиев муваффақ шуд дастаи ҷавонони моро ба марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиё бурд ва акнун навбат ба Раҳматулло Фузайлов аст ки мақсаду мароми дар пеш гузоштаи худро амалӣ кунад ва дастаро ба марҳилаи ниҳоии чемпионати Осиё бурад. аслан ман дар оғози гузориш гуфтам ки нисбат ба гурӯҳҳои дигар гурӯҳе ки дастаи наврасони Тоҷикистон ҳаст гурӯҳи осонгузар ҳам аст. ба ин хотир бояд
имрӯз мо умедмандем баҳри музаффарият дар муқобили тими афғонистон дасте ки нияти рохати мустақимро дорад ба марҳилаи ниҳоии чемпионати осиё. ҳоҷи абдуманон бисёр хуб тӯбро гирифт. абубакр сулаймонов дар марказ чарх мезанад. ҳоло баракатулло неъматуллозода ирсоли тӯб ба канори майдон. фарҳод амирӣ бо тӯб ва мебинем ки ба ки пас медиҳад. пас ба раббони камолов ва як амали анҷомдодаи дифоъгари дастаи афғонистон ин ҳамларо барбод медиҳад. 5 дақиқа сипарӣ шуда аз оғози нимаи дуюми рақобат. ҳисоб ҳамоно мисли нимаи аввал 1-0 ба суди футболбозони мо аст. фарҳод амирӣ як партоби хеле ҳам баландию ба ҷаримагоҳ ва тӯб ногаҳон ба сари нимуфизатгари канори дастаи мо мерасад. бозингарони афғонистон ҳоло мехоҳанд дар зудтарин фурсат ҳамлаи худро анҷом диҳанд. паси ҳакимхон ниёзи ба канори чап. идомаи ҳамлаи бозингарони афғонистон. ирсоли тӯб ба ҷаримагоҳи дастаи мо ва тӯб зуд берун карда шуд. раббони камолов ҳоло бояд суръат гирад ин футболбоз. суръати баландию довар ҳеҷ чиз ишора намекунад. ҳамлаи бозингарони афғонистон бо тӯб бозингари рақами 13 ҷаъфарӣ буд ва тӯбро аз даст дод ин бозингар. ҳоло як бозингари дигар дар ҳайати дастаи афғонистон омодаи ба майдон ворид шудан аст. таҳти рақами 20 ин нафар ҳабибуллоҳ ҳотак ва ӯ бозингари рақами 17 абдулмусаввир нуриро иваз мекунад. тағйироти дуюм аллакай дар қисми дуюми вохӯрӣ барои дастаи афғонистон аст. сармураббии даста аллакай ду бозингарро иваз кард ва шумораи футболбозоне ки дар хати ҳамла бояд бозӣ кунанд бештар намуд. ҳоҷи абдуманон як паси ӯ ба марказ. ғайр аз чанд тан аз бозингарон дигар ҳама футболбозон гуфтем узви дастаи барқчии шаҳри ҳисор ҳастанд ки дар чемпионати тоҷикистон байни дастаи лига якум бозӣ мекунанд. идомаи ҳамлаи бозингарони афғонистон ва иҷоза намедиҳад баракатулло неъматуллозода. ҳоло як ирсоли тӯб хеле ҳам баланд. бо тӯб бозингарони дастаи афғонистон ирсоли тӯб ба ҷаримагоҳи мо ва зуд тӯб берун карда мешавад аз ҷониби шерафган саидов ва довар чӣ ишора мекунад. тӯб ба дасти беҳрӯз хуҷаев расидааст. ҳамлагари мо футболбозе ки дар ҳайати дастаи хатлон ҳунарнамоӣ мекунад. дар ҳайати дастаи ҷавонони хатлон ва ба тими наврасони кишвар даъват шудааст. шумораи бозингароне ки аз дигар дастҳо ҳастанд ба тими наврасон камтар ба назар мерасанд. масалан ҳоҷи абдуманон ки ҳоло дар ҳаят бозӣ дорад аз дастаи исфара гуфтем дар лигаи дуюм бозӣ мекунад. дарвозабони эҳтиёти муҳаммад абдулҳадов ки дар бозии гузашта дар ҳайати асосӣ ҳунарнамоӣ кард. ӯ аз ҳайати дастаи панҷшер ки дар лигаи якум ҳунарнамоӣ мекунад. умед назризода аз тими истиқлол ки ин бозингар дар курсии эҳтиётӣ аст ва беҳрӯз хуҷаев аз хатлон. дигар ҳама бозингарон аз тими барқчӣ мебошанд. дар маркази майдон бархурд аз сӯи футболбози дастаи афғонистон муқобили нимуфизатгари дастаи тоҷикистон маҳсудшоҳ абдулҳадов ва довар зарбаи ҷаримавӣ медиҳад. довар аз умон аст маҳмуд салим ал маҷараф. ҳамлаи бозингарони мо аз канори рост шерафган саидов
вале ҳамларо хубтар ин бозингари хати ҳимоя анҷом дода натавонист. аксул ҳамлаи бозингарони Афғонистон аз канори чап ва рақобати арзанда аз сӯи бозингарони мо анҷом мешавад. хуб, бозингари сеюм меваз мешавад дар ҳайати дастаи Афғонистон ба ҷои футболбози рақами 9 Ораш Аҳмадӣ ба бозии футболбози рақами 21 Рамин Муҳаммадӣ меояд. дар 10 дақиқаи қисми дуюмин аллакай сеюмин тағйирот аст дар ҳайати дастаи Афғонистон. як вазъияти хавфнок дар назди дарвозаи мо ва Сунатулло Исмоилов чустучолокона тӯбро дошта мегирад ва имконият намедиҳад ба бозингарони Афғонистон. зарбаро иҷро кард футболбозе ки навакак ба майдон омад Рамин Муҳаммадӣ. ҳоло дар оғози нимаи дуюм футболбозони мо ягон ҳамлаи хавфнок ҷониби дарвозаи ҳариф анҷом надоданд. яке аз бозингарони дастаи Афғонистон дар маркази майдон осеб гирифт. ҳоло ишора мешавад ки аз миёни 10 дастаи беҳтарини зинаи дуюм ки 6таш рохат мегиранд, ду дастае ки ҳамин рохатро ба даст овардааст муайян шудааст. инҳо Кореяи Ҷанубӣ ва Чин ҳастанд. акнун барои 4 рохати дигар дастаҳои дигар мубориза мебаранд. Кореяи Ҷанубӣ чанд лаҳза пештар дар бозии охири худ муқобили Бруней бо ҳисоби 10-0 пирӯз шуд ва дастаи Чин бошад ки дар гурӯҳи Ҷ қарор дорад ва онҷо Австралия аллакай мустақиман рохат гирифт, бо 6 имтиёз зинаи дуюмро ба даст овард ва ӯ ҳам аллакай рохат гирифтааст, новаста аз он ки аз Австралия бо ҳисоби 3-1 шикаст дод. вале чиниҳо бо ҳисоби 11-0 ҷазираҳои Марьянаи Шимолиро шикаст доданд ва бо ҳисоби 9-0 Камбоҷаро. ҳоҷи Абдуманон пас ба канори рост Абубакр Сулаймонов ба Шерафган Саидов фурсат намедиҳанд бозингарони дастаи Афғонистон. Масудшоҳ Абдулҳадов партоби диаганалӣ ва ба тӯб расида наметавонад Фарҳод Амирӣ, чунки суръати партоб хеле баланд буд. Абубакр Сулаймонов солҳои охир Федератсияи футболи мамлакат барои расидан ба мақсади асосии худ ширкати дастаҳои наврасони Тоҷикистон ва ҷавонони кишвар дар марҳилаи ниҳоии мусобиқаи қаҳрамонии Осиё бисёр барномаҳои хуберо роҳандозӣ кардааст. Масалан, ҷамъоварӣ кардани як ҳайат дар як дастаи футболии кишвар, масалан ки ин солҳои пешам буд ки истеъдодҳои беҳтарин дар як даста ҷамъ карда мешаванд ва таи чанд сол байни ҳам бозӣ мекунанд ва барои рохат талош мекунанд. албатта ин барномарезӣ ҳоло амалӣ шуда истодааст. тасаввур кунед, агар масалан дастаи наврасони мо ё ҷавонони мо дар як даста ҳунарнамоӣ накунанд, оё имкони рохат ба марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиё гирифтан ҳаст ё на? ва бисёр як бархурди пуршиддат дар асл он вақт мураббиён кӯшиш мекунанд ки аз ҳар як дастаи наврасони минтақаҳои кишвар беҳтаринҳоро ба ҳаят ҷалб кунанд. ҳоло ҳамлаи дастаи Афғонистон бисёр хавфнок хоҳад буд. касе аз бозингарони мо нест. акнун ба тӯб аввалин шуда капитани даста расид ва ин вазъиятро рафъ кард. бонувони зиёд бо парчамҳои
афғонистон ҳоло ба тамошои ин бозӣ омаданд ва инҷо як хато аз сӯи бозингари мо сурат мегирад ва корти зард ба ҳоҷи абдуманнун нишон дода шуд. Ин корти зарди дуюм ба футболбозони мо аст дар бозии имрӯза. акнун дар нимаи дуюм фишори бозингарони афғонистон зиёдтар мешавад. гурӯҳи мухлисони футболи тоҷик айни ҳол дар варзишгоҳ хеле фаъол ҳастанд. онҳоро Саъди Исмоилов, роҳбари фан клуби дастаҳои якачини Тоҷикистон роҳбарӣ мекунад. зарбаи ҷаримавӣ ба фоидаи бозингарони дастаи афғонистон. Сунатулло Исмоилов ҳоло дастур медиҳад ба ҳамдастаҳояш ки бояд девори дифоиро хубтар созанд то зарба аз онҳо нагузарад. бозингарони афғонистон ҳам омода мешаванд барои задани зарба. хуб, биёед мебинем ҳамлаи бозингарони афғонистонро. партоби хеле ҳам баланд ва хушбахтона бозингарони мо ин вазъиятро рафт карданд ва ин дафъа бояд талош кунанд. Сунатулло Исмоилов хеле олӣ бозӣ мекунад. аҳсан ба дарвозабони дастаи Наврасони Тоҷикистон ки як вазъияти хафнокро бартараф кард ва дар бозии имрӯза ман фикр мекунам ин аз ҳама имконияти хуби голзанӣ барои дастаи афғонистон буд. зарбаи бозингари рақами 8 Ҳакимхон Ниёзӣ аз сӯи дарвозабони мо маҳв мешавад ва акнун зарбаи кунҷӣ барои онҳо. тахилотҳои сармураббии дастаи афғонистон ҳоло бозии онҳоро дар хати ҳамла бештар кардааст. акнун футболбозони мо бештар дар нимаи майдони худ ҳастанд. тӯбрабои бисёр олӣ, бояд зуд ба хати ҳамла раванд. ҳоҷи Абдуманнон, партоби бисёр ҳам олӣ, ним муҳофизатгари дастаи Наврасони Тоҷикистон. фурсат барои Хуҷаев, имконият ҳаст, ду нафарро фиреб медиҳад, аммо дар рақобат бо дарвозабони дастаи Афғонистон Навоз Зазай муваффақ намешавад ҳамлагари мо, вале ҳаракаташ, назорати тӯбааш бисёр дар сатҳи баланд буд. маркази майдонро бояд холӣ нагузоранд футболбозони мо. як партоби баланди Ҳакимхон Ниёзӣ ва бо даст бозӣ мекунад футболбози дастаи Афғонистон ва дувори умонӣ ин лаҳзаро хеле хуб пай бурд. ҳоло масъуди Раҳматулло Фузайлов ба бозингарон кӯмак мекунанд ки онҳо об бинӯшанд, махсусан ба Раббони Камолов, ҳоҷи Абдуманнон ва воқеан ҳам ин пири нуроние ки айни ҳол дар варзишгоҳ ҳаст, дар ҳама бозиҳои дастаҳои Тоҷикистон ширкат дорад ва воқеан ҳам аҳсанаш мегӯем. бисёр як дилбохтаи футболи меҳан мебошад, на танҳо дар Тоҷикистон, ҳатто ба он бозие ки масалан дастаи мо ба ҷумҳуриҳои ҳамсоя сафар мекунад, ҳатман ӯро дидан мумкин аст. мухлис бояд ҳамин гуна бошад. мухлис яшад ё нафаре аст ки нобаста аз бурду бохт ҳамеша бо даст аст. хуб, дарвозабони мо каме ҷароҳат гирифтааст. умед дорем ҳолаташ хуб аст ва метавонад бозиро идома диҳад.
ҳолати Сунатулло Исмоилов хуб аст ва ӯ метавонад бозиро идома диҳад. ҳоҷи Абдуманнон партоби хеле ам баланд ва мувофиқ ба ҷаримагоҳи дастаи Афғонистон ва инҷо бархурди дарвозабон ва дифоъгари дастаи Афғонистон Эҳсонулло Усмонӣ сурат мегирад. фикр мекунам дарвозабони Афғонистон каме осеб ҳам гирифт. имконияти 100% голзанӣ босам ба шогирдони Раҳматулло Фузайлов ба миён омад ва агар ҳимоятгари дастаи Афғонистон дар зудтарин фурсат тӯбро берун намекард, барои ҳамлагари мо имкони 100% голзанӣ ба миён меомад. зарбаи кунҷӣ ҳоло партоб он қадар хуб ирсол нашуд аз сӯи Абубакр Сулаймонов, вале имкони идома додани ҳамла ҳаст. ҳоҷи Абдуманнон бисёр гузариши хуби ӯ ва зарбаи ҷаримавӣ ба фоидаи бозингарони мо аст. ҳоҷи Абдуманнон муҳофизатгари дастаи Наврасони Тоҷикистон ҳоло эътироз мекунад ки ӯ дар дохили ҷаримагоҳ аз пой афтид. бисёр ҳаракати хуб дорад ин футболбоз. ҳаракаташ бисёр олӣ буд. ҳоло дар назди тӯб ҳимоятгар Фарҳод Амири аст. ӯ бо пои чап зарба месанад ва барояш бисёр мувофиқ. 5 бозингари дастаи Афғонистон девори дифоӣ месозанд. инҷо Абубакр Сулаймонов ҳам ҳаст. яке аз ин бозингарон ҳоло барои задани зарбаи ҷаримавӣ омода ҳастанд. Абубакр Сулаймонов партоб мекунад ва тӯб ба дасти дарвозабон зарба ва чӣ гуна дифоъгарони Афғонистон дар рӯи хат тӯбро берун мекунанд. бозингарони мо